ҳамон шахсоне ки ҳурмати иззати худашонро намедонанд, мақсад дашном мекунанд, гапи қабеҳ мезананд. агар мара гап зананд, ман фақат мегӯм ман ира тоқат мекунам. вале вақти падару модари мара мерасанд, вақте ки хоҳару апаи мара мерасанд, ҳеҷ чиз уже тамоми бигем сарҳадоро мегзара. ва ҳамон хотир бародаро, фикр накунед ки ман мухлиси тоҷик гуфта ҳамаи шуморо дар назар дорам. ман ба худо қасам ӯ коре ки стадионда карден, бародаро дастгирӣ карден, мухлисӣ карден, садқаи номи ҳамаи шумо кунам ура. ба худо қасам бениҳоят мара ҳеҷ чиз шод гардон, хурсанд гардон, мотиватсия дод, энергия дод. ва ҳамон одамое ки нисбати мо гапҳои қабеҳ мезананд,